Ана ман фуромада метавонам, тоқа метарсим, дуруни крыша брам. Нашидам, группа да ки чам кор мекунад, дам группа қад. Э, беҳтарин. Ман ира меқапам. Ирам. Биё, рафтем. Модаратон ба кружка задагиятона? Ну хай, бисёр чизо қадзагай, кружка қатӣ мина не, тапочка қатӣ задагиаям. Барои чӣ нагрезе, на, бача, пеш бира. Ина чӣ қирида ту кружка. Тамом, як бор биқапши, чӣ намега. Ам хеле барномаҳо да хоҳиш накунед, ки ман биём. Ба он барномае, ки просто як кресло доштаги, чақчақ бошам, ман, пожалуйста. Бародаро, баъд кадом шахсе, ки барои граница гузаштан мехоҳад, ки таксиҳои боварино компания якай бахара, барои шумо совет метавам. И бародар хеле тӯли як сол шид кор мекунам, 100% гарантия хате, ки аввалаш Худованд, баъд ҳама яккада соқ саломат бурдан мерасонатон. Рақамҳо дар рӯи экран, занг бизанен, айноми мо гап занен, ҳатман скидка карда мешавад. Мошинош мошинои комфортный. Дӯстони азиз, рӯз ба хайр. Меҳмонии имрӯзаи мо Шон МС. Чӣ хеле ки шумо хоҳиш карда будед, бештар мухлисонаш, ки дар комментариҳо менависанд, ки Шон МСро ба барномаи мо биёяд, мо даъват кардем. Шон, деҳае, ки мо интихоб кардем, ба шумо писанд омад? Ман хиёл мекунам, ки якум бора ман гапи мухлисон хеле пушаймонам, ки мухлисон маро интихоб карданд. Якум бора интихоби мухлисон, ба фикр мекунам, пушаймон мешавам. Ин қадар рагароти калон аҷа. Хар? Илтимос, ман аслан гов. Шумо бовар намекунед, ки мо чӣ қадар хар барои шумо кофтагем. Хари худам қади меравам. Намешинам харда. Не, серьёзно, ман ба хиёл дар ҳамин Деҳаи мо ном дорад ҷамоати деҳоти Меҳробод. Шумо ҳоли айни ҳол қарор доред дар шаҳраки Файзобод. Фикр мекунам, табиати ин деҳа ба шумо писанд меояд. Табиат шо, корош не. Корош ҳоли нодида Ну негуфтесте. Агаро такалонӣ шавӣ. Дӯстони азиз, моро ҳамроҳ бошед. Коз мебинем, духтарка. Бурес пурш кучия. Ҳозир резондан шасиён как кунем. Марҳамат. Ҳазор раҳмат, фаром. Сар кини, ба худо, кулоб бахча. Мера ҳами тавақи чӣ сар мекунам? Чапоти резак аги қатӣ гӯш. Шаҳбоз, бори дигар хуш омадед ба барномаи «Метавонед ё не». Барномаи мо аз панҷ шарт ва панҷ суол иборат аст. Мо барномаро шурӯъ мекунем аз суолҳо. Саволи якумини мо чунин аст: шумо дурӯғ будани батли 6 ба 1-ро ба калла гирифта метавонед, ҳарчанд мо медонистем, ки шумо аз уҳдаи ин кор мебароед? Не, ҳеҷ ҷои дурӯғӣ надошт. Дурӯғ одам як каса дурӯғ мегӯяд, ду кас не, ки қадар публика, садҳо ҳазор одам тамошо мекард. Чӣ қадар одамро дурӯғ мегуфтӣ? Дурӯғ гуфта иногда барои шоу дар кор, не, не до такой степени. Дурӯғ буда наметавонам. Барои чӣ, масалан, ин гуна овозаҳо, ҷанг, ҳамин корҳо шуд? Мақсад, аи кор ҳама ба хабар буд, ҳама умедвор буд, не ки мутаассифона ай мақомотҳои қудратӣ моро иҷозат надоданд. Иҷозат надоданд, фаҳмо. Саволи навбатии мо чунин аст: дар зиндагӣ шудааст ҳолатҳое, ки шумо, масалан, амуза кастона сумша гирифтагӣ бошед, иштирок накарда бошед ё ин ки нарафта бошед? Не, хеле нашта шида консертое, ки, мисоли гап, концерт отменить шидагиай. Туи тудам, туи тудам, он концертам Шаҳриёр подводить кагай, ман не. То ҷое ки мо медонем, шумо як реп бо номи 12 доред. Маънии рақами 12 чӣ бошад? Барои ҳама аҷиб аст. Биёй, хе фикр мекунем. Бани Исроил 12 қабила буданд. 12 қабилае монда, ки ай Фиръавн мегирехтанд барои наҷот ёфтан. Оби Нил шур буд, ай об хӯрда наметонистанд, ва ҳазрати Мусо асош қати мезад, 12-та оби чашма, чашмаи пайдо шуд, ки оби ширин дошт. Ё ки ҳазрати Сулаймон дар шаш қитъаи олам бигем дутаи тирвори чизе ба ҷо карда, ки ҳамагӣ мешавад 12-та. Ё ки ҳазрати Юсуфам мегирем, 12 соли зиндонӣ шиданаш. Ё ки чӣ хел бигум, ман фикр мекунам, счастливый рақамай барои ман. Беҳтарин. Ҳар як кас барои худ чиро дорад. Ман фикр кардам, ки 12 шояд соли таваллудатон. Ой, пиро. Моҳи мерам рӯ шумо. Бошад, ягон модар, падар. Не. Беҳтарин. Дар зиндагӣ буд ҳолатҳое, ки фаромӯш нашаванданд, хоҳ хуб, хоҳ бад? Хеле ҳолатҳо ҳама зиндагида ҳастанд, зиндагии ҳама одамода ҳастанд. Мисол, яке ай ҳолатош, ду ҳолати, ки бениҳоят сахт ай хотир мебра, якумш қати Сафаралӣ шинос шиданай. Диму Шаҳриёри Давлат дар канал ӯй кардан. Бовар кун. Барои чӣ? Хай, нами асоба, ким куҷо бихе, ким куҷо биё кор кунӣ. Ҳеҷ гап не. Ноҳияи Файзобод, шаҳраки Файзобод тамошо омадем, боду ҳавои тоза. Ҳама ҷо да як афтоб, як гармӣ аст, ҳам боду ҳаво як хела. Фаҳмо. Ман мехоҳам инҷа камтар рӯҳи ами мухлисони мо болида гардад, як суол тиям. Ин суолро бисёр ёд доданд. Дар кӯдакӣ боре модаратон ба кружка задагиятона? Ну хай, бисёр чизо қати задагия, кружка қати мина не, тапочка қати задагияям. Барои чӣ? Хай, ягон беадабӣ кардагима ба. Якташа нақл кунед. Хаяташ чӣ буд? Яктааш, ки фаромӯшнашаванда бошад. Короче, очам дар садик кор мекард. Баъд мо крышаи садик биромадем, дарахти тут буд, як навдаи ғафз дошт болои крыша. Ҳар рӯз мебиромадем, мефуромадем, дуруни крышаи садик пури бозича дошт. Мақсад, дуромадем, игрушка, санка, качели кардем. Аҳа, ҳар рӯзам хеле обычный кор, банальный чиз буд, ки бозӣ мекардем амунҷада. Кӯдакӣ. Паноиҳо ба дарахти тут болои крыша мебиромадем, баъд дурунда. Ана аки нигоҳ, ки чӣ шуд, ки як рӯз як одами дига қати мебироем, амура ҷоре ки дута навда болоша меқапидим, мерафтию ҳами хеда бисёр нигоҳ кардем, ягон пранкам хуше чи дар барноматон. Мақсад, чӣ мешид, ҳамун қати мебиромадем, мефуромадем, як рӯз дига як каси дига қати биромадем. Ман биромадаму гуфт: «Э, дафшки мешкана». Ами гапа гуфт, уже тарс пайдо шид дар дили ман. Ана ман фуромадам метавонам, тоқа метарсам дуруни крыша бирам. Нашид, ҳамун группа да ки очам кор мекунад, дар группа қати фуромадем, як ҳодисао. Короче, очам задам, ки та дуздӣ биромада исусе не. Хай, баъд фаҳмидам, ки ман фуромада натонистам. Модари худатон гумонбар шуд. Ха, ка чӣ хеле модар касе аст, ки гуноҳи тира медонад, хонада мебара, мезанад, не ки дар пеши дигаро вообще подтверждать намекунад, ки фарзандаш гунаҳгорай. Модар касо ҳамихе инсоноанд. Барои ояндаи худи мо вай мекунам. Рост аст, ки мегӯянд, Шон МС дар маркази шаҳр чор хона ва се мошин дорад? Э, худо, кош ки ҳамин гап рост бошад. Омин, омин. Не ки мутаассифона не. Меша, иншалло. О. Бигзор, ки шавад. Мо ҳам дар пешравии шумо Миннатдор. Санъаткоронро эҳтиром мекунем ва пешравии онҳоро мехоҳем. Саломат бошед, апа. Инак, саволҳои барномаи мо ба итмом расид. Мегузарем ба шартҳои барнома. Чӣ тавре ки мо ба шумо тариқи телефон гуфта будем, ки ҳамроҳи худ либос биёред барои Анами шартҳои озмун. Одамеро, ки ту гуфтагӣ, ки бояд мара занг бизана ба тариқи телефон, ҳам одам фреб карда, мара ҳеҷ нафтане, ки таваккал ба худам, қатӣ иштирок мекунем. Хоб. Шаҳриёр дара гуфт, ки агар каналам сумкоркунӣ будра, баъд як формат мехарам. Шид, ҳаминҷа шояд вай кунем. Ду бор монем. Ду бор, ду бор монем. Хоб, мегузарем ба шартҳои барнома. Марҳамат. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, Шон МС ба ҳама суолҳои мо хуб ҷавоб доданд, аз уҳдаи суолҳо баромаданд. Ҳоло бошад, мегузарем ба қисми шартҳои барнома. Моро ҳамроҳӣ бошед. Шон, шарти аввалро мо шурӯъ мекунем аз ҳамин лек сӯзанбагӣ мешам. Ба шумо писанд омад? Ба шумо писанд омад? Ба фикрам, бори аввал намебинед. Не, намебинам. Ман мумкин ки боварам накунам, леки инами дар шудӣ нам кодам кунам, худо болои сари ман, метарсам. Агар тарсед, ман нишон диҳам. Хай, биги ку. Мегирам, биё. Мо ҳоло бояд аввал инро Бас ма бояд пӯшокоша бишонам. Пӯшонем, баъдан достро гирифта, алаф даравӣ меравем ҳамроҳи хар. Мо бояд харда бишнем, баъд бирам? Бале, бояд шумо ҳунару истеъдоди худро нишон диҳед. Кто хочет стать миллионер, туда сюда зангзанӣ ҳастам, ман қатъи одам сафар ҷони сафар. Хоб шид, мо рад намекунем. Чӣ кунам? Ира. Бояд ҳами Ягон чиша ту биги, мақсад. Охи, чи мепарта якум? Не, фурӯша дар болош партанда. Метарсм, метарсм наген, ай ба э. Бия, уру қапош. Ай, меқапонша ина. Боша, сари ман намезанам. Успе. Морам деҳотием, охи, наметарсем ай хе чизо. Вале ура ай болош партод, тозак мешини болошта. Ман чиста сағир ай қишлоқум, ба худо, хай чанд пасожи найдам, метарсам. Ю бачаҳо мусирам деста рай ба. Намега ҳичи. Не, просто як мор харад десашон. Не, ами хар ту омадӣ, баъд равой. Не, мақсад, як мор бошам. Агар шумо аз уҳдаи ин кор набароед, боз ҳам аз ина шарти қинтараш аст. Шарти қинтараш. Душвортараш аст. Не, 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 ина мешидастку. Ё дафо. Нагрезе, на бача пеш бира. На чиқирида туғриш тамом. Тамом, як бор биқапиши чӣ намега. Ам хел биё партош. Як бор биқапиш ором меша. Ам хел партош. Ром меша. Ҳеч намега, пашош аср ки. Мо гуфтем шумо меҳмони барномаи мо шуда, ира туҳфа кардани будем шумода. Ай туҳфа рад намекунам. Май шабги буд. Инам шабон басай. Не, охи ту бо Ҳама шамон ки хушрӯ. роҳат биши. Удоб набоша. Хелам ай мошина фро яъни. Э бахроиш намега. Камтар ақибтар монем. Ана мухе. Инам шафти. Шумо кӯшиш кунед ки ҳама мухлисотонро қонеъ гардонед. Иқа шумо болельщикотон бисёр дар комментария фақат шон шон реп шон. жда дуранд. Дар комментария агар реп хонда мегам бара харсборӣ ка. Ана ҳозир дар болои ҳами хар реп хонда мерем, ҳеҷ гап не. Не, шумо бояд ин корро иҷро кунед. Ӯ пеш пош рафтестам Ҳеч намега. назана. Намезана, намезана, ман пеш даям. Холашам инҷа дай. Корш кунем. Боз мебандиш. Ира рост ки. Чиро? Бобандам ида. Чақон чақон кунед ки ҳоли мегирим хидм мекунам, инҷа айб меша. Бахро айб намеша бухта. Камта сис. Сис? Ира скира скира букашим смихта. Ана банд сахт букаш. Дами мебанди. Сахт букаш ки нағалти бу. Ҳолиам сахт. Хар. Не, не, сахт букаш. Эй, ай, мани чи та? Сахт букаш. Ҳақса Ҳеч намега. Ой, қарш нака қасша. Сафар қатишона гуфта. Тамом, Биҷи букаш сахт букаш ки меғалти болошта бишни ӯзте. чимо меғалти? Окей, систа. Хай Хай биги сахтиш ку. Ман мегум ту ёд бигири охи. Хона алишак накардесем Сафарҷон. Марам ҳами чира накардагим на ки ба чашм мебинем ки бояд ҳами хе кунӣ поён шуда буда сахтарак бикашиш. Ҳар хе гап нагу. Биё. У тараф шама хам. Қафош қати ба. Хофош Дум шавиш ки таш қати ба. Ба номи Худо бугу. Оҳо. Барам қаҷои соз дураст. Ҳам хаҷа. Серьезно, бахна Сафар бах. Бишхи. Боз ягон кор дига. Боз ягон кор дига бошам ҷо шумара мегӯ. Эй. Дум шанақа бера. Боз ягон кор дига бошам мара намемонӣ. Дум шавар дуру. Дум шавар дур ки. Хис мевардора. Эй. Эй, ура, бахдора, ҷазир как. Ҳеҷ намега. Не намадӣ. Не, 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 Гузашт, гузашт. No, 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 гузашт. Гузашта. Кам Шон, шумо метавонед ки ҳоли дами мавзӯи хар фристайл бизанем. Не, ба Худо қасам, гапзанӣ қин шидаста. Фристайл фристайл. Барои чӣ? Хай баҳри мухлисон хоҳиш мекунем. Сахт букаш банд шам. Боз ба хондан як ками ягон кор бека хар ма метарсам. Офарин, аз уҳдааш баромадед, камакак баромадед. Ай сисиош ай тараф рӯ. Хоб дӯстон, чӣ тавре ки ба мо маълум аст, Шаҳриёр гуфт ки аз уҳдаи ба дости оддӣ наравидан на он қадар мебарояд. Мо барои шумо дости чӣ хел гӯем, электронирам гӯем меша тайёр кардем. Шумо барои ман аҷал тайёр. Беҳтарин. Ман ира меқапам. Ирам. Биё рафтем. Рафтем. Аки. Ха. Дим дабги. Мо гаи надорем ба ҳазур. Хоб биёен. Иси биёе охи. Мешава. Оху ци дарахт рафта. Охи шумо май управлять кунем, хай мошина ки рула то надоди ҳарс мерава. Майра барои чӣ додум то хина гирбе барои задан. Худо серьёзно мезана? Ҳо. Намезана, ҳеч намега. Биё по-братски родной. Бо парсо шава чай тамом мухташ ки мо. Биё. Ама най хатир лават шки. Биёен. Не, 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 мара худ бизанам, не. Чу? Тоба кардам. Мешидай ку? Хоб мо расидем. Ҳамҷа метавонед ягон ҷода истем? Мегарда дастон қати. Ҳарини мардуме ки ба номи Алло дар қишлоқ зиндагӣ мекунанд, мо ҳам ба ютубу ба реп хаки худованд ҳар каса ба роҳ мета, не ки кори қишлоқ қина имина барои мара ба худо ай уда ягон корш ман намебурам. Мумкин ки як хело фикр кунанд ки факазуха ай худнишонтия типа ма сағираи қишлоқу ман на самом деле қишлоқӣ бачаем, ман намегум ман местни ма исус худ чанд бисту чанд сол чи дар шаҳр зиндагӣ мекунам, ки ман отрицать мекунам местни будан ма. Ман ҳолам ҳамун сағираи қишлоқум. Ҳолам ҳамун одаме ки хуни нофш дар қишлоқ рехтагиам, ман шаҳрӣ шида наметавонам ҳеҷ вақт. Худ ман дар Америка зиндагӣ кунам, гуфти гапо қатъи Доналд Трамп зиндагӣ кунам дар қасраш, ман всё равно ҳамун пацани қишлоқам. И показуха нест, не ки реально наметавонам. Я овози хар омад, ҳеҷ кор намекунам. Не, ҳеҷ кор намекунам. Шумо намефорем дигар болош? Фурӯхи. Ба зур шинондем та дигар намефорад фурӯи. Вай. Шумо ира вай кунен. Ҷоша айниқ кунед заминда. Баъд биёен мо барои шумо барои алаф даравидан ду намуд таҷҳизот вай кардагем, омода кардагем, кадомиша ки интихоб мекунед. Ба дастон. Замин нарм аст. Муборак шава. Мешидаст ку? Як дарза? Шумо масалан дарав кунед. Оха хушрӯ раве. Сафар. Акай сафар наки як чи шуморо ғам медодай. Шумо аз уҳдаи алаф даравидан набаромадед. Агар хоҳед, агар хоҳед ман ба шумо нишон метиҳам як маротиба чӣ гуна медавам. Не, небошад хай хушам, агар ҳо мегуфтен айб мешид. Вай. Ма, драв, баги. Дорен. Я ҳолати дига боша мегӯен зану мард баробар ҳуқуқем, чени ма алаф драв. Гуфтем. Вай, барои ки шумо аз уҳдаи ин набаромадед, метавонед баҳри мухлисон дар ҷои ҳамин шартҳоеро ки натавонистед, якта фристайл дар бораи ҳамин барнома. Дар бораи хара алаф? Бале. Аввалан, шумо дар як чӣ мегум, созандаи барнома ҳаста Шаҳриёр, яъне ки худшона дар ҳамин ҳолат бояд ёрам бубинанд, кунанд тасаввур. Песона нигоҳ дора, худо чашмот шава кур, дигар набини сумо ютуба да ёдат назана барнома, мардум аиҷа на файрод накунӣ, алаф дравида сар мона барнома харсворӣ. Рости гап, дуюм ё ки сеюм бора мешинам харда, ха ҳеҷ гап неста, ин кори қиинам неста, надора ягон хатарам неки дравидани алаф дар даст доси тез хиёл мекунам, иш камтарак опасный тара. Шабоз бес, ин кор барои ту нест, гуфтум, доста партофтум заминда, доста додем не духтараки нозанинда хча реклама катипа ма келини тайёрум, ягон кас боша, марҳамат ба шӯй кунӣ аёрум, марҳамат, хоҳишманду духтар тайёра, кори қишлоқам метона, комеда дар кора, марҳамат, харам ҷил карда метона, қати хар ромай, хар қати ҳамдигар фаҳмӣ дорам ба фикрам шид ранги афанди фристайл гуфтен, походу по-любому мерава прикол. Дар иҷа хафа шидан дар кор нест, баъд қурат дар кор нест, яхе балабол ки менависа дар коммент ҳар хел гапои туфта, братка, ӯ гапот қати дар рӯи худат кардан дар кора туфка а биёруш. Дальше темаи навбатии мо меравад дар бораи чалов. Ним дарзаам ҷав накарда, таҳ накарда, алафа уже форидак ов, ташнагӣ танаши пири арақ уже бу кардесам, бовар ки намефурад, брат. Данный момент ай пеш бошӣ, намехоҳӣ ки боши мухлиси шон, барои ки ай бу тафе ки ози дар таи осмон мара фаро гирифт, худам да неприятно. Чикор кунем, ҳаёт намия, зиндагӣ дигар. Шарти дуюми барномаи мо кафондани кунда аст. Ба фикрам, аз уҳдаи инаш мебароед. Ман мебурам, шумо ая як кор мебурем, ки дуртар бистед, камеротон ай дур пеш ёра. Гап нест. Шаҳриёрҷон, ту бес, брат, просто серьёзно қафо бестем, ба худо. Шумо ки аз уҳдаи ҳамин бароед, мо сафар ҷивайда сафар нагуфт, ман нафаҳмидам. Сафар хеле. Ин ҳолато доли ягон бор қати пацано мешта кунда кафонӣ мегуфтам, ман дигар чиза мефаҳмидам, ростиш қин буда. Натавонистӣ? Оли бехаф ки тахмината ту бира, я фикри авхудпазӣ таки дихта, Рамазон нест ки бонаи Рамазон. Шумо зиқ нашавед, авқоти мо тайёр аст ҳама вақт. Ба фикрам, дар ҷои мо кундара рост мемонанд ба Ин аи қашашков кардам, ин аиҷа биё, ина пешавӣ ҳамаш понтай дар репи ман миё макта мегирам, вай тари мусфе дар даста хо кандара кафонда наметонӣ, гардан як касак ҷӯи ба ӯ репи. Э, биё, айвдаи шама набуромадам. Агар шумо аз уҳдаи инаш ҳам набароед, барои шумо шарти қимона пешакӣ фаҳмонам: 100 тарҷумани зада метонед? Шидагани. 3 рӯзда. 3 рӯзда. Хай, биёд, ягон тавайша гирем. И тарб да диди ина. Бародаро. Си чо мара метонам. Иш осона иш абгу бо мешканам. Шикастан гирем. Агар дилатон кашад, бо бисора уҷода. Не, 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 не. Ту бона наку. Корои хонатона байдон офис дигарамон. Хеле монда будум шда. Шумо ягон бор Ба фикрам, шумо хаста шудед. Гуфтиаму пипец. Мухлисони Шон МС, шумо метавонед моро ҳамроҳӣ бошед, чунки шумо дер боз буд, ки интизор будед Шон МС дар барномаи мо иштирок варзад. Хуб, мо мегузарем ба қисми сеюм. Мухлисои гиромиқадр, аз шумо хоҳиши зиёд дорам. Ман аввал миннатдорам, ки дар ҳар барнома маро даъват мекунанд, пуштуе ки шумо талаб мекунед. Не ки, илтимос, бародарам, хеле барномаода хоҳиш накунед, ман биём. Соя тофтеста буд. Ҳам хеле барномаода хоҳиш накунед, ки ман биём. Он барномае ки просто як кресло доштаги чақчақ бошам, мани, пожалуйста. Не ки хеле барномаода, илтимос. Шарти сеюми барномаи мо, яъне пебол кардан. Ҳоло мебинем, ки шумо аз уҳдаи ин мебароед. Фикр мекунам, на он қадар. Дӯстони азиз, Шон аз уҳдаи пебол кардан баромад. Мо мегузарем ба шарти чоруми барнома. Бинго. Чӣ хеле ощущение қишлоқ кору бораш? Ҳачай? Шафа Саволи ма кай тамом меша барнома? Насиб боша, ози тезхирак меша, баъд яи тамом. Анамуша метонам. Шир. Қотайохи? Ҳо, ош тупа. Оши тупа. Меша. Тамом. Шарти барномаи мо чунин аст: чобуқ кардани ҷӯяк, яъне пӯш кашидан. Мо мебинем, шумо аз уҳдаи ин мебароед ё не. Шурӯъ мекунем. Биё. Ҳамин барнома як шарт дошта, ки ош паратез мехоҳанд боям бутун онро мешунидава. Ба номи Аллоҳ қасам, як бор дигар садофаритон, мардуме ки дар сари замин кор мекунед, нама худо бизанад дастон рӯи кори ма, суми шумо ҳалол буд. Ам ризқе ки меояд мехӯред, насибтон кунад, ҳалолтон буд, бародаро, ба худо садофаринтон. Дӯстони азиз, мегузарем ба шарти панҷуми барнома. Шарти панҷуми барномаи мо чунин набуд, аммо дидем, ки Шон МС аз уҳдааш наметавонад баромада монда шуд. Ба худо, чизе мегӯем, бигин. Барноматон дар кор дорум, на шартотон. Шарти панҷуми барномаро ҳамин мондем, ки Шон аз уҳдаи оши тупа хӯрдан мебарояд ё не. Моро ҳамроҳӣ кунед. Ҳатмо бин. Ба худо, бачакҳои ғарибӣ тамошо дорем ку, чиста авқоти очагиай. Бас, стоп, худашам пауза кунем. Оли худо, пеш камера кам кам гирифтестам. Дар ҳамин ҷо, дар ҳамин лаҳза шартҳои барномаи мо ба итмом расид. Моро ҳамроҳӣ бошед. Ба шумо иштиёитон. Бародаро, ин ҳамҷа як канали мондагим, канали Ҳаким ТВ. Ҳар навъ видеоҳои ҷолибе, ки дар Франсия яка зиндагӣ мекунад, бениҳоят як чизои хубе ки мепартояд. Ҳамин канала фақат подписаться кардагим, тамошо мекунем, беҳтарин наворо дорад. Як бор бидорем, тамошо кунем, подписаться кунем, беҳтарин кор мешавад. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон.